санаи 26 март мавсими даҳум ва ҷашнии лоиҳаи Лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон футбол ба назди шумо меояд оғоз мешавад. Дар остонаи оғози мавсими навбатии лоиҳа ки бо дастгирии оператори пешбари инноватсионии кишвар ТИСЕЛ баргузор мешавад, дар дафтари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо ҳузури роҳбарияти Лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон Увайдо Давлатбек ва намояндагони минтақавии лига ҷамъомад баргузор гардид. Дар вохӯрӣ формати мавсими нави футбол ба назди шумо меояд мавриди баррасӣ қарор гирифт. Тибқи низомнома лоиҳаи мазкур дар ду марҳила дар тамоми минтақаҳои кишвар баргузор мешавад. Дар марҳилаи аввал шумораи номаҳдуди даставон метавонанд ширкат кунанд. 12 дастаи беҳтарин дар се сину сол ба даври ниҳоӣ роҳ меёбанд. Лозим ба ёдоварист ки дар марҳилаи аввал лоиҳа дар 40 шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ доир мешавад. طبق نقشه امسالی سال 2023 ما نقشه داریم در امسال زیاده از 15,000 نفر گذرانیم با کودکان با اشتراکی، زیرا که در سال 2022 منطقه سوق با 12,000 نفر همین فستیوال رو گذرانیدند. лоиҳаи футболи хиёбонӣ тӯли 9 соли гузашта бо муваффақият баргузор гардида шумораи зиёди кӯдаконро ба футбол ҷалб кард. Дар лоиҳа кӯдакони аз 6 то 12 сола ширкат меварзанд. Аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон тамоми дастаҳои иштирокчӣ бо лавозимотҳои варзишӣ таъмин мешаванд. Соли гузашта лоиҳаи футбол ба назди шумо меояд аз ҷониби Конфедератсияи футболи Осиё беҳтарин лоиҳаи оммавии футболӣ эълон гардида буд.